дар рӯзи шашуми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ки дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад, ҷудокори 22-солаи тоҷик Абубакри Акобир дар вазни то 100 кило ба майдон баромад. Абубакри Акобир дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо намояндаи Испания қаҳрамони ду каратаи ҷаҳон Николос Шеразадашвили ба майдон баромад, аммо ин набард барои паҳлавони тоҷик бебарор анҷом ёфт. Дар 26 сония мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ Абубакр бо шидои сеюм муҷозот шуд ва ҳамин тавр аз идомаи сабқатҳои чемпионати ҷаҳони ҷудо бенасиб монд. Фарду охирин намояндаи Тоҷикистон паҳлавони шинохтаи кишвар Темур Раҳимов ба майдон меояд. Темур рақобатҳоро аз даври дуюм оғоз карда бо ғолиби ҷуфти Мариус Физел аз Словакия ва Кристиан Коновал аз Амрико нерӯ месанҷад. қудрати физикии ҳарифро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед ё қудрати фании ҳарифро? Не, аз ман бо қувват набуд ва аммо ман чӣ тавоноӣ кӯшиши доштам истифода бурдам, аммо аз сабаби ки паҳлавони варзишгари шинохтаи ҷаҳон аст, чемпиони ҷаҳон аст, камтар аз ҳисоби тарафдорӣ ба ман се шидое ки додам, ман мағлуб шудам, ду шидои он ҳақиқат надошт ва мо дилшикаста нестем. Мехоҳем ки тамрину меҳнати худро зиёд кунем, дар машқҳои дастаҷамонаи байналмилалӣ рафта иштирок кунем, тайёрии худро хубтар намоем ва дар мусобиқаҳои дар пешистода ки гранд-слами Абу-Даби аст, дар он ҷо ҳам ҳафтаи оянда ман иштирок мекунам ва мехоҳам ҳунарнамоии хуб нишон диҳам. дар болои татами вақте бо ҳариф рақобат мекардӣ, чанд марҳила нагузоштӣ ки усули мавриди назар ё ба таъбири дигар карони приёми ӯ иҷро шавад? Чӣ кор кардӣ? Усули хуби он карони приёми он плечо мебошад ки ду-се маротиба хост маро ба он усул мағлуб кунад, аммо ман намондам ки ман аз усули он мағлуб шавам ва камтар аз ҳисоби таҷрибаи баланд ба ман ғолиб омад бо сабаби се шидо ки дутои он ҳақиқат надошт ва мо кӯшиш мекунем ки дар оянда гӯштини хуб нишон диҳем. агар дар минбаъда бо ҳамин гуна қудратҳои ҷудои ҷаҳонӣ рӯбарӯ шудӣ, бо нафароне ки ҳадди ақал нуфузу мавқеи байналмилалишон зиёдтар аст, агар рӯбарӯ шудӣ, фикр мекунӣ чӣ гуна шеваи рақобатро ба роҳ монӣ? Ин ба ҳамаи варзишгар маълум аст ки чӣ қадаре ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок кунӣ, дар мусобиқаҳо хеле таҷрибаи варзишгар зиёд шудан мегирад, аммо ман аз ҳамин соли 2022 оғоз кардам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ байни калонсолонро. Ин чорумин мусобиқаи ман мебошад ва аз пеш мусобиқаҳои зиёд моро интизор аст ва бори дигар бо ин хел паҳлвони шинохта ки вохӯрдем, аз сабабе ки мо дар ин ҷо хатогиҳое ки кардем, мехоҳем ки ҳаминҳоро ислоҳ кунем, дар мусобиқаҳои минбаъда дигар такрор нашавад, гӯштини хуб нишон диҳем. чанд маврид аз марҳилаҳои қапидан ё ҳамон кумиката ба таъбири худтон захват қапидан як огоҳӣ гирифтед, яъне бо сабаби далели нодуруст кардани захват ба шумо огоҳӣ доданд ва чӣ фикр мекунед, оё мушоҳида кардаед ки чунин қапидани боиси огоҳӣ шуда бошад дар варзишгарони дигар ё ҷопониҳо ё ӯзбекистониҳо ё дигар варзишгарони номошно? Аммо бале, ва он хеле қудрати зиёд дошт ва ман ҳам дар муқобили он тавонистам рост истам ва ба он гӯштини хуб нишон диҳам, аммо аз сабаби ҳамин усулҳое ки нав шуданд дар соли 2022, аммо якум шидое ки ба ман додам, вай ҳақиқат надошт, аз сабабе ки худаш дасти худро кашида гирифт. Дар соли 2022 дар усулҳои нав дасти ҳарифро дудаста кандан ин мумкин аст, аммо судя нишон дод ки ман хато кардам
хай ҳеҷ гап не мешавад. ҳамааш аз пеш аст. мехоҳем ки дигар такрор накунем ҳамин хатогиҳоро. сухани ниҳоито чи аст нисбат ба мухлисону алоқамандони сухани ҷудои охирини ман ин орзуву ҳаваси ман ин аст ки дар вазни 100 килограмм ман мехоҳам ҳамин хел мусобиқаҳоро зиёд кунам, дар сатҳи байналмилалиҳо мусобиқаҳо рафта зиёдтар иштирок кунам ва машқҳои дастаҷамонаро зиёд кунам ва дар радабандии ҷаҳон ва радабандии олимпӣ худамро нишон диҳам ва рохат гирам ба чемпионати ва олимпиадаи 2024 мехоҳам рохат гирифта рафта иштирок кунам, гӯштуни хуб нишон диҳам ва парчами Тоҷикистони худро баланд бардорам. муваффақ бошед, сарбаланд бошед. Рамати калом.